ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон, дуруд бинандагони азиз, бахши навбатии барномаи хабарии Payomnews-ро оғоз менамоем. дар студия бо шумо Шуҳрати Раҳматулло. Инак мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати муҳимтарин хабарҳои рӯз. Бузургмеҳр Ёров ба 23 соли зиндон маҳкум шуд. 25-солагии ҷашни Истиқлоли Тоҷикистон бо рақси Эмомалӣ Раҳмон ҷамъбаст гардид. Исми 40,000 ҷаллоди замони сталинӣ ошкор гашт. паёми табрикотии Payomnews ба Эмомалӣ Раҳмон. додгоҳи шаҳри Душанбе вакили маъруфи дифоъ Бузургмеҳр Ёровро ба 23 сол ва Нуриддин Маҳкамовро ба 21 соли зиндон маҳкум кард. ин ҳукми додгоҳ инчунин мусодираи пурраи амволиро дар бар мегирад. ин ду вакил маҷбуранд тибқи ҳукми додгоҳ муддати муайяншударо дар зиндони низомаш пурзур сипарин кунанд. қаблан Рустам Тақдирзода айбдоркунандаи давлатӣ барои Ёров 25 ва барои Нуриддин Маҳкамов 23 соли зиндонро талаб карда буд. Ёров ва Маҳкамов 10 рӯз муҳлат доранд то агар хостанд аз болои ҳукми додгоҳ ба зинаи болоии он шикоят баранд. баъди эътирозу нигарониҳои созмонҳои байналмилалӣ ва ҷомеаи ҷаҳонӣ ин тахмин шакл гирифта буд ки шояд вакилони боздоштшуда озод ё шартан ба ҳабс маҳкум шаванд. аммо ба назар мерасад режими Эмомалӣ Раҳмон дигар ҳеҷ созмонеро писанд намекунад. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб шоми гузашта 5 октябри соли равон намоиши идонае баргузор гардид ки гуфта мешавад охирин таҷлил дар давоми як моҳи охир аз ҷашни Истиқлол буд. чорабиниҳои фарҳангӣ ва маданӣ дар ин байн дар саросари кишвар идома доштанд ва дар шаҳри Кӯлоб он ба финали худ расида расман ҷамъбаст гардидааст. дар намоиши идонаи шаҳри Кӯлоб Эмомалӣ Раҳмон ва фарзандону ҳамсараш ширкат доштанд ки дар бари ӯ дар минбар меистоданд ва иди мардумро тамошо мекарданд. раиси ҷумҳур ҳангоми барномаи фарҳангии идона ба рақс омад ва дар суханронияш бори дигар ба ҳодисоти ҷанги шаҳрвандӣ ишора кард ва таъкид намуд ки имрӯз хеле шод аст ки воқеоти солҳои 90 дар авроқи таърих мондаанд. ин тавр ҷашни 25-солагии Истиқлоли Тоҷикистон бо рақсу бозии раиси ҷумҳур ба поён расид ва шабакаҳои телевизион онро ба таври мустақим намоиш доданд. замони Ислом Каримов президенти фавтидаи Узбекистон дар чунин чорабиниҳо мерақсид. рақси ӯро телевизионҳои кишвар такрор ба такрор намоиш медоданд. акнун Ислом Каримов дар ҳаёт нест. чунин ба назар мерасад ки рақси ӯро дар Осиёи Миёна ҳамтои тоҷики вай идома медиҳад. баъд аз 15 соли ҷустуҷӯ ва омӯзиши бесобиқаи авроқи таърих ба кормандони созмони байналмилалии мемориал даст додааст ки исми 40,000 ҷаллоди замони табъиди сталиниро ошкор намоянд. феҳрасти ин ҷаллодон дар китобчае бо номи дарси таърих гирди ҳам оварда шудааст ки асосан кормандони НКВД мебошанд ва дар сафи онҳо кормандони хадамоти сӯхторнишонӣ, марзбонӣ ва дигар идораҳо ки ба репрессияи мардум алоқадор буданд низ ҳастанд ва онҳо рутбаҳои ҳарбии гуногун доранд. дар рӯйхат исми ҳамонҳое оварда шудаанд ки дар солҳои 1935 ва 1939 дар идороти дахлдор кор мекарданд ва онҳо бевосита барои куштори саросарии мардуми бегуноҳ дар замони ҳукмронии Сталин муҷрим ҳастанд. он солҳо дар таърих бо номи террори калон машҳур аст ки ҳазорҳо нафарро дар саросари кишвари паҳновари шӯравӣ ба коми худ кашида буд. нашри ин китобча огоҳие барои ҷаллодони режими Эмомалӣ Раҳмон ҳам ҳаст ки таърих ҳеҷ чизеро фаромӯш нахоҳад кард ва ҷаллодону кӯмаккунандагони золимон на танҳо худашон балки чанд пушташон ҳам рӯсиё хоҳанд буд. қарор буд мо ин паёмро дирӯз нашр кунем, вале бо ин далел ки дирӯз тамоми тамаллуқкорони раиси ҷумҳур ӯро табрик мекарданду ба осмони ҳафтум мебардоштанд, тасмим гирифтем паёми табрикотии худро як рӯз дертар нашр кунем. чун аз он баландие ки дирӯз Эмомалӣ Раҳмонро тамаллуқгарон бардоштанд, шунидани паёми мо барояш мушкил мешуд. ҷаноби раиси ҷумҳур, инак шумо 24 сол аст ки дар садри давлати тоҷикон қарор доред ва сол аз сол идораи онро бештар ба қабзаи худ мегиред. шумо як кишварро ба моли шахсии худ табдил додаед ва мардумашро ҳам қариб саросар ғуломи худу хонаводаатон кардаед. ҳар касе ба ин ғуломӣ тан надод, душман ва хоини миллат эълон шудаанд. гӯё миллат шумо бошед.
як кишвар ва 8 миллион мардуми он 24 сол аст ки рӯ ба таназзул ниҳодаанд ва сол аз сол ҳолашон баҳтар мешавад. бо вуҷуди таърифҳоятон аз пешрафтҳои Тоҷикистон ки дар паёмҳоятон садо медиҳад, худатон ҳам медонед ки кишвар ҳеҷ пешрафте накарда, баръакс рӯ ба нобудӣ аст. агар намедонед, мо бароятон хотиррасон мекунем ки афзудани мошинҳои сабукрав, телефонҳо, яхдону дигар асбобҳои рӯзгор дар муқоиса бо замони шӯравӣ ё аз замин ҳосили тарбузу харбузаву каду ва сабзиву пиёзу картошка гирифтани деҳқонон пешрафту дастовард ҳисоб намешаванд. хуб, мо намехоҳем алон дар ин бора суҳбат кунем. он чи аён аст, ҳоҷат ба баён нест. аз хидматҳои шумо ҳам намегӯем, онҳоро ҳам ҳама медонанд. воқеан шумо дар омадани сулҳу ваҳдат ба кишвар саҳм доштед, чун як тарафи он будед. вале он саҳме ки гузоштед ва заҳмате ки барои сулҳ кашидед, миллионҳо баробар аз бинии мардуми бечора кашидед. тарафи дигари сулҳро пурра террор кардед ва нишоне аз ваҳдат дар кишвар боқӣ намонд. тамоми мансабҳои давлатиро ба хонаводаву наздикону ҳамдеҳаҳоятон тақсим кардед. дуртарин хеши шумо аз ҳисоби ғорати мардуми бечора миллионер шуд. чӣ расад ба фарзандону ҷияну хусурбачаҳоятон? вале мавзӯи паёми мо ин ҳам нест, чун инро ҳама медонанд, аз ҷумла худатон. ҷаноби раиси ҷумҳур, шумо бояд 20 сол қабл истеъфо медодед. он вақт номатон дар таърих чун раиси ҷумҳури сулҳовар мемонд ва барои асрҳои аср қаҳрамон мебудед. вале ин корро накардед ва ҳар рӯзи ҳукумататон номатонро сиёҳтар мекунад. ин ки тамаллуқкоронатон шуморо таърифу тавсиф мекунанду ба дараҷаи шоҳӣ баровардаанд ва беҳтарин раиси ҷумҳури дунё мехонанд, худатон ҳам медонед ки дурӯғи беш нест. аз дурӯғашон ҳам бигзарем. шумо медонед ки баробари аз ҳукумат рафтанатон хоҳ мисли Каримов ва хоҳ мисли Қазофӣ ҳамин гурӯҳе ки алон шуморо ба осмони ҳафтум бардоштааст, ба қаъри замин хоҳад кашид. шумо ягон дӯст надоред. инро худатон ҳам медонед. мо мутмаинем ки шумо шабҳо дуруст хоб намекунед ва ҳар лаҳзаи умратон бо тарси аз даст додани ҳукумат ё террор шудани аз тарафи дарбориёнатон мегузарад. шояд ҳатто ба фарзандонатон итминон надоред. шумо ба синни 64 расидед. дар ин син мардум ба нафақа мераванд то дар пирӣ дами беғам зананд. албатта ба нафақа рафтани шумо бароятон хатари калон дорад. мо инро мефаҳмем. худатон ҳам ва ҳама медонанд. бинобар ин мо ба шумо пешниҳод дорем. ҳамроҳ бо хонаводаву хешу таборатон як ҷазираро дар уқёнуси ором бихаред ва аз ҳисоби пулҳои ғорат кардаатон чӣ миқдоре ки то охири умр ба худатону фарзандонатону наберагонатон мерасад, бардореду ин миллати мазлуми бечораро раҳо кунед. бовар кунед, ҳам худатон осуда хоҳед шуд ва ҳам 8 миллион тоҷик хушбахт мешавад. мо мефаҳмем ки ҳукумат ширин аст ва тамаллуқу саҷдаи дарбориёнатон аз он ширинтар. вале ин ҳукумат абадӣ нест. як рӯз поёнаш фаро мерасад. хоҳ баъди 10 сол бошад ва хоҳ баъди 10 рӯз. вале он вақт дер хоҳад шуд. худатон шоҳидед ки оқибати худкомагоне мисли шумо бо чӣ меанҷомад. вале шумо ҳанӯз ҳам шонси наҷот ёфтан ва каме сафед кардани номатонро дар таърих доред. агар ин корро кардед, аз шумо чун раиси ҷумҳуре ки аз уҳдаи кор набаромаданашро эътироф карду ба мардумаш шонси дигар дод, ёд хоҳанд кард. гузашта аз ин, шумо ин миллати бечораву сарсонро ки дар тӯли таърих рӯзи хушро кам дидааст, хушбахт мекунед. шояд миллионҳо мазлум ки имрӯз барои заволи ҳукумататон дуо мекунанд, он вақт барои оқибати хайратон дуо кунанд. бо умеди ин ки соли оянда зодрӯзатонро бидуни мардуми тоҷик ва дур аз Тоҷикистон ҷашн хоҳем гирифт. ҳайати эҷодии Payomnet. бинандагони азиз, инҷо ба поёни барномаи хабари Payomnews расидем. бароятон хабарҳои хуш ва сурури зиндагиро таманно менамоем. хайр то бахши навбатӣ. худо ёру мададгоратон.